ҳалиш кардам, ман фақат шавом мегардам. Чанд касо саведудам, ба гапе ҳеҷ кан накардам. Гуфтан акае суроб чуба шумо бемошинен, ранги мардами фақир да маршруткаҳо мешинен. Гуфтам да ҳами дунё ҳичи мара шод накардак, ягон моли дунёи хонама обод накардак. Фақат як инсони хуб худо дар зиндагим овард, як ҳамсари нозанин найдари хонам даровард. ҳайрон мешам аги ҷой ёфтаги дихта мара, чӣ хеорон мекана ба нигош маегандара. ай рӯи кадом корум худо меҳрубоним кардӣ, ма бандаи гандаям не ки ти ғамхорим кардӣ. бо чашмо медидем келини нозанинтона, чӣ хетозам мекана пешакои заминтона. ай дурӣ нигоҳ карда мегӯ мо чам дар гуҷояй, як бор келин шабина хишрӯтарини дунёяй. вақте модарам рафтан дар ғарибӣ раҳгум задам, маънаи зиндагӣ ман бовар кинен магум кардам. ранге ки касе дил ма зинда ба зинда реза кард, мара ғами бесумӣ ай модарам гиреза кард. як духтарак маъқул бидо чамшона равон кардам, ӯо розӣ нашидану чама саргардон кардам. гуфтан духтарак майдай 2 сол пас биен хонамон, ма гуфтам майла местум ғарибӣ мерам очаҷон. лекин ма бехабар ки очами қавақт надора, семо паси рафтанам худо бурд модари мора. ӯо дидан ки суроб бесоҳибай духтар шу кард, ҳама авлод медонистум мара беоб бурӯ кард. ма сармада замино задиму корома кардам, омадам зан гирифтум даказат кардам ки мардам. ай сарушти музарма мошину хонаву дарма, садқаи сарш мегум ҳами ҳозирам сарма. дунёям дасту поям бисӯхтан аз ғамҳо, ман ба он чизе гузашт бигуфтам алвидо. боз ба он золими пас лаънат мегӯям, ишқи пок дар дигарон дигар намеҷӯям. лаънат ба хотире ки мара ай модарам дур кард, мара ба мед карда ку бо гуфта ки кори зур кард. лаънат ба хотире ки барои мол худша фурӯхт, барои сум падараш ҳаёти духтаракша сӯхт. 1000 солам гузара дарди шумо дур намеша, бидон инсони баднавс ба ягон чиз зур намеша. гап да дустурӣ нестай, гап да боварию вақтай. иблис духтар тапрс ку ҳамун золим хишбахтай.